салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед ё ин ки дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунанд. Доставка дар Москва ва дигар шаҳрҳои Россия ҳатто ба Тоҷикистон бурда мерасонанд. Телефонҳо дар рӯи экран. Мо интизори занги шумо. салом тамошобинони канали Тоқӣ ТВ. мавзӯи имрӯзаи мо барои чӣ шон ва барон дар чахчах гапу чап намешинанд. Барои чӣ шон ва барон ва барои чӣ дар чахчах гапу чап. Шон ва барон дерепере ҳастанд ки аудитория калони худшона доранд ва ба якдигар зиданд ё ин ки биданд. Дальши барои чӣ чахчах гапу чап. Чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд чахчах гапу чап ин барномаи Рустам Ашуровай ва дар ин барнома шахсиятҳое мешинанд ки дар якдигар гап доранд ва хиёл мекунем ки шону баронам дар якдигар гап доранд. Наги брата, ай кӯдакои да орзуи мухлиса. Наги брата, ёфизо барои ки уво репер нестан. Эстрада, кадесай гей парад, равиш мана распад. Хамзадаги лирикиси қида борая руси лақи. Намтари репа репхонастай дар трак. Диёма хидма кандамай дуруни андередисо. Барои айранги хидм шидаги ё кашидам изо. Андер намерасад да гӯшама репери ошиқай ҳози кароли репи ҳак абдурозиқай лирико як ҳаёт меноланд ай арӯсошон нигеро ноли дестан ай бародарошон. вақте ки финали батл байни Стёпа ва Райдер қариб омада буд, Шон МС 6-1 визов дод ва ин овозагӯши тамоми мухлисои репа фаро гирифт ва на танҳо мухлисои реп, ҳатто нафарое ки аз репи батл тасаввурот надоштанд интизори 6-1 буданд. албатта ки рептиҷия мехост ки ин батла ташкил кунад ва гонорари Шон МС-ра пешниҳод кард. дар ин байн нофаҳмоиҳо байни Мастер Исмаил ва Шон МС шуда буд. дар яке аз видеоҳои худ Шон МС ба рептиҷия муроҷиат карда гуфт ки рӯбарӯ бо ӯ суҳбат кунанд. Элон бо Шон МС рӯбарӯ нишастанд ва суҳбат оиди батл карданд. Не инеми гапе ки ман гуфтасам набуд. Батл маҳкам мекунам. Мақсади ту ҳамияй ки батл дар Тоҷикистон маҳкам шавад. Вали дори ки пишма шава мекун. Хоб. Не ки ту бугу ҳамин гапа гуфти. Шумо хитон ҳамин чиз метарсе. Шаҳбоз гап. Ҳамин гапа ту гуфти? Не. Нагуфта? Ман нагуфтам, гӯш кард. Нагуфта? Не. ҳазор раҳмат. Дальше видео ку ба худо ман медонистам ки ту гапта ба калам намегири Шаҳбоз. Гӯш кард. Ба нашод намитошта ки мухлиси ма картишка фурӯшай. Агар нашоди халиш гирем мухлиси камбағал та 4 бор пули загранпаспортча рафти да 24 этажа рафти да 19 этаж зади сағира охирон бор қарз гирифт загран кад рафт. И халиша намеги ку ҳам мухлиси камбағал та ҳам хали кади. Иба шогирта. Ибара ма? албатта ки дар байн суханҳое буданд ки байни онҳо бояд мемонд, чунки дӯстони пешина буданд ё ин ки ҳастанд. баъди гузаштани финали батли Стёпа ва Райдер, мухлисони реп интизори ин батл буданд. хулас оҳиста оҳиста наворҳо буромаданд ки батл дар Тоҷикистон намегзара ва Рустам Ашуров видео карда гуфт ки мехоҳад батл байни Шон ва Барона ташкил кунад, аниқтари 6-1. айни ҳол ҳам Шон, ҳам Барон ва ҳам Рустам дар шаҳри Душанбе қарор доранд. бале гузарондани ин батл каме душвор аст, чунки аз паси ҳарду инҳо шумораи зиёди мухлисон меояд ва идора кардани одами зиёд душвор аст, ҳатто доварӣ кардани ин батл. аммо мумкин аст ки дар барномаи чахчах гапу чап Шон ва Баронро рӯбарӯ бубинем, агар ки онҳо розӣ бишаванд. дар мавзӯи батл Шон, Барон, Элон ва Рустам гап зада буданд. хуб мешуд ки агар ҳамаи инҳо якҷоя нишаста як барномаи беҳтарина пешкаши тамошобино мекарданд. албатта ҳамаи мо хато кардаем ва зидди суханҳое ки пеш гап зада будем кор кардаем ва шунидани ин суханҳо ба инсон хуш намеояд. муроҷиат ба Рустам Ашуров. хуб мешуд ки дар барномаи чахчах гапу чап Шон, Барон ва Элонро барои нишастан рӯбарӯ даъват мекардӣ. боварӣ дорем ки просмотри ин барнома дар як муддати кӯтоҳ ба миллион мерасад. шумо чӣ фикр доред? барои чӣ Шон ва Барон рӯбарӯ намешинанд? фикрҳои худро дар комментария нависед. лайк монда ба канали мо обуна шавед. хайр дӯстон, то барномаи оянда. барои ёрдами канали мо силкаи зери видео буда да медурем регистратсия мекунем. бонус то 1400 рубл. и барои моро пешравӣ мешава аз шумо дастгирӣ. зинда бошед.